Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Имрӯз бекор шудем, бо барои шуморо як навори пачкаи дига тайёр кардем. Бисёри бардро ана хонаҳои хичона, заминҳои хичона, мошинҳои хичона дар мо равон кардан, гуфтанд ки реклама кунен. Бардро чӣ хеле гуфтам, имрӯз бекор шудем, ҳозир нархи навои ҳамвора гап мезанем. Марҳамат, тамошо кунед, хулоса беҳтарин омадагиай. Ва аз ки ҷое ки шумо дар замин, хона, квартира дар курай, дар комментария бинависен. Ман ҳаракат мекунам ки дар видеои оянда барои шуморо ёфта реклама кунам. Бардро ана ягон кас хона, мошин ё ягон чи дигара мефураш реклама кунем. Мақсад чизе боша реклама мекунем, неми рақамода дар WhatsApp-аш бинависен ва аму я дона лайки бо бигирам фаромӯш накунен. Шерои нар рафтем ака. дӯстони азиз, пешай навора сар кардан як чира барои шуморо бугум бародарҷоно. Ана бисёрат видеоҳои моро тамошо мекунен, вале инами кнопкаи подписатсияро бардро ҷиқидагӣ нестен. Кнопкаи подписатсияро барои чӣ ма гуфтесам ки биҷиқен? Барое ки бардро вақте шумо кнопкаи подписатсияро меҷиқен, мо видеои нава дар канал мемонем, шумо сразу бохабар мешавед. Мисол, шумо видеои нав шумода сразу меояд, шумо сразу медонед, тамошо мекунед видеои нави моро. Агар шумо вақти подписатсия кардагӣ набошен, видеои нави моро мумкин як ҳафта пас ё мумкин як моҳ пас тамошо кунед. Вақт тамошо мекунед ки вақт мисол хона, замин чизе боша уже фурӯхтагиае. Барои ҳам бародарҷоно битонед нам кнопкаи подписатсияро биҷиқен, бо хела мисол модам дастгирӣ мешава, шумодам. дӯстони азиз, эълона сар кардем, бо диққат ака гӯш кунед. Якум эълони имрӯзаи мо бардро ана хонаи фурӯшии заминие. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, тарафи ноҳияи Вахш будай 8 сотиқ заминда дар хона кардагие. соҳиби хона мега ки хонаҳом ремонт кардагие дар савхози Вахш будай. хоб 8 сотиқ замин дар хона ову свет дора. Срочни бардро пул дар кора гуфтагиай, ана 8 сотиқ замин дар ноҳияи Вахш гуфтагиай, нархиш 100 000 сомонӣ. Хулоса бепулае бардро 8 сотиқ замин дар хона 100 000 сомон, беҳтарин нархе бовар кунед. Ина номерои телефонаш, касе харидори аниқен занг занед. ана ака мегзарем ба дiyum эълони имрӯза. Дiyum эълони имрӯзаи мо бардро хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Исор, деҳаи Лолагӣ. 7 сотиқ заминда як дар хона кардагия, ремонтиш коробка мега. Ову свет ҳастай, ҳуҷҷатоша 100% кардагиян, қариби хонада масҷид, мактаб, магазинам будай. Нақша бардро ва хоҳарои азиз 75 000 сомонӣ мега. Касе харидори аниқ боша, бо хушрӯ арзон мекадай. хулоса бародарҷоно, срочни пулуш дар корай, ана чӣ хеле гуфтам дар шаҳри Исор 7 сотиқ замин, як дар хона чӣ хеле дастурат десен, нархиш 75 000 сомонӣ. харидори аниқ боша, конкретни арзон мекадай. Мумкин хая 60 ё 50 дам бита. номерои телефонаш ҳаст, маълумоти бештара занг занед. дӯстони азиз, мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. срочна мошини фурӯшӣ Hyundai Grandeur будай бардро, соли баромадиш 2015. Солаш хела навай бардро 2015. сӯзишвориш газай, коробка автомат. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега бардро. нархша 165 000 сомонӣ мега, бо арзонам мешава. гуфтагие ки мошин фулай. мақсад ки гарини состояние зур будай, адресша гуфтагӣ нест, фақат гуфтагие ки занг занен, ҳамаша ба телефон мефаҳмонам. ина номерои телефонаш бардро занг занен, мошини зура 165 000 сомонида бихарен. WhatsApp ҳам дора рақамҳош. хаста набошен дӯстони азиз, агар имконият боша ҳамун як дона лайки беплан барои меҳнатҳои мо биҷиқен, гапто надорам. бисёр вақт менависанд ки аз шаҳри Душанбе хонаи арзон шава бимонен. бардро инами хонае десен, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, райони Рудакӣ гуфтагиай, хонаҳо коробка 2 сотиқ заминда дар хона кардагиай. хоб ҷои хубай мега, пеши мошинбозор да. 2 сотиқ замина дар хона чӣ хеле десен, хонаҳо коробка, нархиш 120 000 сомонӣ мега. бо касе мисол харидор боша, арзонам мекадай. хулоса нархи хубайне ки бардро, марҳамат, касе харидорен занг занед.
ана аки дӯстони азиз мегзарем ба замини фурӯшӣ. И замине десем бардурӯ қарор дорад дар шаҳри Душанбе тарафи Чорбоғ оққул нависагиай. ана яхе стройматериалаш овардагиай. соҳиби замин мегӯяд ки 4 сотиқ замини фурӯшӣ дорам, сертификат лоҳия дора, сохтмони мисол иҷозати сохтмон дора гуфтагиай. ҳамаш 100% срочно мефурӯшемша. хоб ҳуҷҷатош 100% бидай, харидори аниқ боша, арзонам мешава. шаҳри Душанбе тарафи Чорбоғ оққул нависагиай бардурӯ. хай занг мезанем мепурсен аниқша. нархша 35 000 сомонӣ мега. харидоро занг бизанед. дӯстони азиз, ози як камтар дига гап мезанем, ба квартираҳои фурӯшӣ дам мегзарем да. барои ҳамон видеоро то охирша тамошо кунен, агар мисол вақт дошта бошен. хоб бардурои замине десен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, ана савхози 4 да будай. соҳиби замин мегӯяд ки харидори аниқ боша, занг бизанен, бо арзон мешавад. ноҳияи Ёвон дай, сертификат дора, як времянкаи дигарам кардагӣ будай, 5 сотиқ замин қатӣ. нархш бардуро ва хоҳарои азиз 70 000 сомонӣ мега. дар ноҳияи Ёвон 5 сотиқ замин, нами як дар хонаи времянка 70 000 сомон, арзонам мумкин шава, алишам мешава гуфтагиай. марҳамат дӯстони азиз, номарои телефонаш аст, маълумоти бештара занг бизанед. дӯстони азиз, касе тамошо кардесен, мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. ҳамн як дона лайки беплан барои меҳнатҳои мо биҷухем бардурӯ. хушрӯ гӯш кунед ака. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Айнӣ. духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 39 квадратни метрай. дом навастройкаи хона ремонт дора. соҳиби хона мегӯяд ки хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Айнӣ домои нав срочно мефурӯшемша. касе ки мисол бо харидор боша, арзонам мешава. духонага бардуро бо як бор дига мегум тор дар ноҳияи Айнӣ нархша 85 000 сомонӣ мега. варк не нархи зурае. духонага 85 000 сомон дар ноҳияи Айнӣ. ина дарошам нав часпондагӣ бидиҳанд. номарои телефонаш аст, маълумоти бештара занг бизанед. хоб дӯстони азиз, эълон монад давом метем. хаста набошен. ана и квартире десем бардуро қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, номи пешинаш Регарай. якхонага квартира дар 9 этаж қарор дорад, 44 квадратни метр, дар дим микрорайонош будай. дом навастройка, хона без ремонт, коробкае. соҳиби квартира мегӯяд ки дар ҷои беҳтаринаи квартирам, ана назди мактаби 101 лифт кор мекуна. дом қабули бино шидагиай. ҳамсояҳо ҳастанд, зиндагӣ доранд. бо як кам тараки дига нашод нархаш арзон мекунем гуфтагиай. бардуро ҳозир ман нархша мегум. як бор дига бугум тон бардуро ки якхонага дар 9 этаж қарор дора дар шаҳри Турсунзода, нархаш 130 000 сомонӣ мега. марҳамат, занг бизанед. бисёри бардорон навистаданд ки шаҳри Душанбе квартираи арзон бумонем. бардори ҳами квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, якхонага дар 3 этаж қарор дорад, 40 квадратни метр, тарафи бозори Корвон да будай. дом навастройка, хона ремонт дора мега. дӯстони азиз, соҳиби квартира гуфтагиай ки дом 6 этажа, сохтмонаш рафтесай, котлован, хонаҳо под абой тайёр мешава. кредит хеле дастурат десен гуфтагия иваз ба мошинам мешавад. дӯстони азиз, нархи якхонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, хеле гуфтум, нархша 145 000 сомонӣ мега. дар шаҳри Душанбе кредитам мешида хеле десен. марҳамат, занг бизанед. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. мегзарем ба як квартираи навбати дига. бардурои квартира десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. якхонага квартира дар 6 этаж қарор дорад, 40 квадратни метрай. дом навастройка, хона без ремонт, коробкае. соҳиби хона гуфтагиай ки хонаи фурӯшӣ дар пеши магазини Ваҳдат да будай, доми 9 этажа дар 6 этаж қарор дорад. нархша бардуро ва хоҳарои азиз 160 000 сомонӣ мега. арзонам мешава, алишам мешидай. марҳамат, занг бизанед.
дӯстони азиз, хаста набошен. ин квартире десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, як хонага дар 4 этаж қарор дорад, 42 квадратни метрай. Домои пешина хона ремонт кардагиай. соҳиби хона мегӯяд ки як хонагаи фурӯшӣ срочнӣ мефурӯшем шуд дар шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа, кӯчаи Борбад, тец дар рӯпарӯи телестудия. бо ремонти замонавӣ дора вариантҳои алиширам мебинем. ё духонага ё сехонага боша, болоиш пул метем бардуру. нархи квартире десен якхонага дар шаҳри Бохтарай нархша 170 000 сомонӣ мега, арзонам мешава, чӣ хеле гуфтам алишам мешава. марҳамат, занг бизанед, 170 000 сомонӣ хулоса нархиш. бардуро ва хоҳарои азиз, ин буд навори хонаҳои фурӯшии имрӯза. ҳаракат кардем барои шуморо навори хуб кардем. фикр мекунам нархҳои мондагирам ба фикрам ки маъқул шид. бардуро агар маъқул шуда боша, ҳам як дона лайки бепала биҷиқем ва аз киҷое ки хона замин квартира намондум дар комментария бинависед. ман ҳаракат мекунам ки дар видеои оянда барои шуморо айму ҷои гуфтагитон мисол ёфта барои шуморо реклама кунам. раҳмат барои дастгиритон дӯстони азиз. то видеоҳои оянда, худо нигаҳбонтон боша. худона эҳтиёт кунед. хайр.